ҳама каса хуш омаден. Аллои меҳрубон шуморо нигаҳбон боша, обод ва сарбаланд бошен. Бародарое ки мехоҳем барои прописка кардан ҳавлӣ харен, дар Нижний Новгород ман ҳавлӣ дорум, Нижегородская област. Ай вокзали Нижний Новгород ровно 90 километре. ҳавлӣ барои прописка кардан чем як каса зора мекунем, мегардем, яка биёмора прописка гуфта. Ба метавонем ки вай ҳавлия ба мошин, агар мошин дошта бошем дар Тоҷикистон алиш кинем. Нархи ҳавлӣ 400 000 бародаро. 400 000 ё ки наличка метавонем рубле, ё ки ягон мошини мегаштагӣ бо ягон мошини киштагира латирвада. Ягон мошине ки боба дар кули мошин 300 000 дига назанам дар инҷа. Кароче ягон мошин дар Тоҷикистон кати алиш мекунем. Вариантотон боша, марҳамат занг занед. Номерои WhatsApp-и ман +7 910 48 666. Ҳамин номеро дар WhatsApp дорум, имо дорум, Telegram дорум, Max дорум. Занг занед, иншолло договор мекунем. Мошин кати алиш мекунем ҳавлия. Алло ҳаматон нигаҳбон боша, обод ва сарбаланд бошед.